се хонагаи фурӯшӣ дар кӯчаи Испечак-2 назди мактаби 93 ҳози суруғаршо нишон медиҳем. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, супермаркети Релакс ва KFC, дар ин ҷо бошад супермаркети Диёр. Аз ин тараф бозорчаи Зарафшон ва поликлиникаи 14. Хонаи фурӯши Имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. ин мактаби 93 мебошад ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. аз 5 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши Имрӯзамон дар 4 ошёнаш ҷойгир аст. мана ҳамин трезаҳо мебошад. се хонага мебошад бо масоҳати тақрибан 64 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона қисман бо чизу чора фурӯхта мешавад, яъне ҳамагӣ се чизашро мегиранд. дӯстони азиз, телевизор, яхдон ва мошинаи ҷӯмашӯи дигар, ҳама чизҳояш меистад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом Тиҷей зан зада пурсон шавед. марҳамат навормона шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳи хона прихожа роҳрав аст. дӯстони азиз, дар ин ҷо якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамон ҳоҷатхона ва ошхонаву балкон. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем.